салом алайкум дӯстон. Аз барномаи Пиндуодуо ки аз хитоби заказ мекунем, тарзи удалит кардани картаро нишон медиҳам. Мисол ягон кас хато кардай, ҳамира метавонад ки айсар дохил кунад, ё ягон касе ки и картаро удалит кунад, айсар картаи нава дохил кунад. Барои ин видеоро стоп карда, подписатся, лайка монда то охири видеоро тамошо кунед. Медарем дар главни, баъдан дар боло нигоҳ кунед, тирча аст, ҳамида медароем. вақте дар омадем, аз поён дуюмгиро нигоҳ кунед, медароем. дар болои карта мечиқем. баъдан дар боло нигоҳ кунед, дасти рост мечиқем. аз поён дуюмгии якумша мечиқем. баъдан дар поён нигоҳ кунед, поён ҳамида медароем. баъдан поёни сурхгида мечиқем. Картаи мо 6 рақам мепурсад. рақамое ки мо вақти карта дохил кардан задем, ҳаморо мезанем, картаи мо удалит мешавад. видеоҳои дар YouTube партаи моро ҳама вақт тамошо кунед. видеоҳои нава интизор шавед ва подписатсаро фаромӯш накунед.